додгоҳи ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе муҳаммади раҳматуллоҳ воиз дар гузашта яке аз раҳбарони равияи динии салафия дар тоҷикистонро бар асоси моддаи 307 кодекси ҷиноии ҷумҳурии тоҷикистон ба 8 соли зиндон маҳкум кард. дар ин бора радиои озодӣ рӯзи 23 март бо такя ба бародари воиз Юсуф Муҳаррамов хабар дод: ман дар ду мурофиаи судӣ иштирок карда дар ҳукми додгоҳ ҳузур доштам. дар толори додгоҳ одамони зиёд буданд. барои чӣ бародарамро маҳкум карданд то ҳол нафаҳмидам. якҷоя бо ӯ 10-12 нафари дигар маҳкум шуданд. онҳоро ба муҳлати аз 7 то 10 сол аз озодӣ маҳрум карданд. беҳтараш аз ҳамсараш пурсед. ӯ дар ҳама мурофиаҳои судӣ иштирок кардааст, мегӯяд бародари маҳкумшуда. дар аввали соли 2016 муҳаммади раҳматуллоҳ бо иттиҳоми ташкили иттиҳоди экстремистӣ аллакай ба 8 соли зиндон маҳкум шуда буд, вале дар охири тобистони соли 2021 бинобар қонуни афв ба озодӣ баромадааст. рӯзи 2 ноябр воизро барои суҳбатгузаронӣ ба Кумитаи давлати амнияти миллӣ даъват карда мешавад. баъди чанде корманди амнияти миллӣ ба писари муҳаммади раҳматуллоҳ занг зада мегӯяд ки падараш боздошт шудааст. ба гуфтаи мақомот сабаби боздошт гӯё суҳбати воиз дар мавзӯи динӣ будааст. ёдовар мешавем ки солҳои 2006-2007 режими раҳмон ҳангоми қабули қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар тобистони соли 2007 аз намояндагони равияи салафия фаъолона истифода карда ҳатто ба онҳо дар телевизиони тоҷик вақти эфир дода шудааст. коршиносон бар ин назаранд ки ин қонун пеш аз ҳама ба хотири ҷилавгирӣ аз паҳн шудани ислом дар кишвар буд, зеро дар давраи аз соли 2005 то соли 2007 аксари аҳолии тоҷикистон ҳама расму оин ва ҷашнҳоро тибқи дастури исломӣ анҷом медоданд.